хуш омадед. Шуморо ширкати Мегафон Тоҷикистон хайр мақдам мегӯяд. Мо хеле хушҳол аз онем ки шуморо миёни муштариёни худ мебинем. Ширкати Мегафон Тоҷикистон хизматрасониҳои алоқаро бо стандартҳои 2G, 3G ва 4G пешниҳод менамояд. Ширкати мо доимо дар инкишоф аст. Технологияҳои навро ҷорӣ мекунад ва дар бозори Тоҷикистон мақоми пешсафро касб кардааст. Алоқаи мо 99% ҳудуди аҳолинишини кишварро фаро мегирад. Мегафон Тоҷикистон ширкати сервисӣ буда дар ҳама муҳите ки барои шумо алоқа зарур аст пайваста кор мебарад. машвара доед ба ҳама масъалаҳои марбут ба хизматрасониҳои ширкатро шумо метавонед чунин дастрас кунед: тавассути маркази тамос, тавассути мушовири онлайн дар сомонаи ширкат, дар майдонҳои шабакаҳои иҷтимоӣ, тавассути SMS сервис. дархостҳои аз ҳама фоиданоке ки ба шумо кӯмак мекунанд: маълумот оид ба тавозун, маълумот оид ба бақияи бастаҳои хизматрасониҳо, маълумот оид ба хизматрасониҳои пайвастшудаи пулакӣ, пайвасткунии хизматрасонии LTE, суроғаҳои марказҳои хизматрасонии ширкати Мегафон Тоҷикистон. дар сомонаи мо шумо ҳамеша метавонед чунин маълумотҳоро бигиред: оид ба ҳамаи хабарҳои охирин ва дастовардҳои ширкат, оид ба маҳсулоти ширкат, тарофаҳои ҷолиб. Зиммаи мобилии Мегафон Лайв зиммаест ки якчанд функсияҳои қулайро дар бар мегирад. Мессенҷер бо имконияти анҷомдиҳии даъвати овозӣ ва видеоӣ, воситаҳои марбута барои идоракунии ҳуҷраи корӣ ва барномаи бонусии раҳмат. порталҳо Мегамуви, Мегабук, киберпортали варзишӣ. барномаи бонусии раҳмат барномаест ки ба воситаи он Мегафон ба ҳар як муштарии худ изҳори сипос намуда барои истифодаи хизматрасониҳо холҳо тӯҳфа мекунад. ин холҳоро шумо ҳамеша метавонед ба дақиқаҳо ҳам дар дохили кишвар, ҳам барои зангҳои байналмилалӣ, бастаҳои интернет, SMS ва хизматрасониҳои дигар иваз намоед. маълумотро дар бораи барнома метавонед бо ин рақам ё ба тавассути замимаи Мегафон Лайв пайдо намоед. ва миннатдории мо нисбати муштариёнамон меафзояд.